салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваримон дорем. Хубе, иншаллоҳ ҳар яки шумо дар ин навор мехостем саволҳое ки дар видеои пеш менавистед, то ҷое ки медонем, то ҷое ки аниқ кардем ва ҳамоеш ки ба шумо муҳимай ҷавоб расонем, наворро ҳатман то охирша тамошо кунед ва фикр мекунам як лайка ҷиқидан ягон қиндӣ надорад, вале барои мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад, ҳам миннатдор мешавем, биҷиқен беҳтарин мешавад. Хоб, аввалан як хабарро ба шумо расондан мехостам ки ай тарафи мери шаҳр Сергей Собянинов гуфта шудагие ки нархи патент дар соли 2025 Москва, Московский област 20% зиёд мешавад, яъне 8900 рубл мешавад ки ай нархи ҳозира 1500 рубл қиматтар ва наздиктар ки шавад нархҳои патент дар ҳама шаҳрҳои Россия барояд, ҳаракат мекунем ба шумо хабаррасон кунем ва дар телеграм каналам мемонем то ки шумо хабардор бошед. Ва пеши комментариҳоро хондан реклама мешавад, бигем нафарҳоида билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад, номерҳои мондагида муроҷиат карда ба дили пир харидорӣ карда метавонед. WhatsApp-да муроҷиат кунед, беҳтарин барои ки мешавад ҳолатҳое ки дар номерҳои прямой успоид кардан наметавонам барои ҷавоб додан. Ва телеграм канали мо дар комментария ҳаста, обуна шавед, беҳтарин мешавад, мехонем комментариҳоро. Акай Абдулло ВНЖ дорем, метавонанд маро ба хизмат даъват кунанд. Хоб, нафарҳое ки РВП ва ё вид на жительство дорен, шидагии ҳолатҳое ки бигем даъватнома омадагия, шидагии ҳолатҳое ки дар раҳ рӯ мехапанд, отделения мебаранд ки баъдан пешниҳод мекунанд, на фақат ки РВП вид на жительство дорҳоро, ҳатто патентдорҳо, нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд, нафарҳое ки ягон нарушения мекунанд ки ба отделения бурда, ма худам шоҳиди ичи шидагием ки даъват мекунанд ки хона метиҳем, шаҳрвандӣ метиҳем ба худтон, ба падартон, ба модартон 2 миллион рубл метиҳем, вале дар ҳолати шумо рад кардан ягон камбудӣ намешавад аз ҷиҳати қонунан бигем ва ин сабаб РВП ва ё вид на жительствои шуморо аннулировать кардан наметавонанд. Бе ташвиш, ба дили пир метавонед бигардед. Хоб, патент аннулировать шавад, патенти нав гирифтан метавонем. Хоб, нафарҳое ҳастанд ки чеки патента намеспоранд, аннулировать мешавад. Бигем барои уведомления накарданам як миқдора аннулировать кардан патентҳошона ва баъзеҳо бигем меянд патент мекунанд, 5-6 моҳ кор мекунанд, ба ватан мераванд, баъдан намеспоранд, дигар фикр мекунанд ки ай граница баромадан ягон камбудӣ намешавад, вале не, шумо дар ватанам ки наспорен, аннулировать шидагӣ дар ҳисоб мехӯрад. Дар ҳолати аннулировать шавад, ай рӯзи аннулировать шидагӣ шумо муддати 1 сол патенти нав гирифтан наметавонед. Будан чандин нафарҳое ки рафтан дуюмбора расход кардан, патент супоридан, вале баъдан вақти гирифтанда гуфтанд ки шумо патенти нав баъда 1 сол мегиред. Хоб, штрафи насупорида дошта бошем, ба ватан рафта метавонем ё мегардонанд? Бидан нафарҳое ки гардонданд. Чӣ хел? Масалан мегӯем 2021-22 штраф доштан, насупоридан, чандин маротиба рафтан, омадан ягон камбудӣ нашид, вале 1 моҳ пеш рафтан гардондан. Миқдори кам мешавад, вале дар муддати зиёд насупоридан бигем, суде ки битан суд баромадана манъ кунад, метавонанд ки гардонанд. Барои ҳама вақт штрафа супоридан хубтар, на фақат ки ай Россия рафтам, ай Тоҷикистон меомадагиёро бигем, меям ки меган солҳои пеш шумо штраф доштед, насупориден, иҷозат наметиҳед. Хай мега биё штрафа супорем, иҷозат диҳед, не, дигар намемонам, бигем мегардонанд. Хоб, через Беларусия омадем, ба аэропортҳои Москва рафтан метавонем? Пеш мо дар наворҳомон гуфта будем ки бале метавонем рафта, барое ки ягон нафар дар ягон камбудӣ нашида буд, вале ба наздикӣ ҳамин хел ҳолате шид ки аэропорта регистратсия гузаштан, пограничный контрола даромаданда, маълум шид ки через Беларусия омадагия гирифтан, спецприём бурдан ва через спецприём рӯй кардан. Барои мо айни замон чӣ мегем, хубтаре ки через Беларусия омада бошем, ҳамон хел бо равем. Аз давлатҳои корона қарздор бошем, ба Тоҷикистон рафтан ягон камбудӣ намешавад. Дар ин масъала чандин видео да бигем гуфтагием, вале шояд бошад нафарҳое ки видеои пешмона надида бошанд. Муддати зиёд қарздон просроченӣ шавад, метавонанд ки гардонанд. Дар вақти рафтан ки меган супорем, баъдан иҷозат метиҳем барои баромадан. Чӣ хеле ки штрафам буд, ҳатто ҳолатҳое ҳастанд ки нафарҳое ҳастанд қарз доранд, чандин маротиба мераванд, меоянд ягон камбудӣ намешавад, баъдан менависанд ки дурӯғ, ай ҳамаш ина мо бе ташвиш рафта омадастем, вале яке баромадана манъ мекунанд, мегардонанд. Бигем ҳатто як бародар қатъиян ҳам суҳбат шидем ки худаш гуфта буд, барои ҳамон супорен хубтарай. Нафарҳое ки қарз дорем, бигем аз залатаи корона вақташда супоридастем, рафта омадан ва ҳуҷҷатда ягон камбудӣ намешавад, бе ташвиш.
ҳамин қадар маълумот шояд бошад дар ягон ҷо шумо пурра нафаҳмонда бошем, шояд чида бошад ҳолате ки ягон гапа нагуфта бошем, метавонед дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем. Боқи паноҳи Аллоҳ, миннатдорум, ай ҳаматон бошем.